салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншаллоҳ ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз ҳаст. Анами намуд бархатои тоза Дубай королевский якумсот. Нархушон духтаро 600 сомонӣ. Нархи донашай оптон гирем байча арзон мекунем. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. Духтаро бодаҷа чанд ранги дигарашай бокунем. Малина цвет ҳаст, зарди рӯшани пурзен набуд, красни, бардови. Хулас ранго беҳад бисёр фиолетови. На кабутини хеле пурсен духтаро набуд омадай бо. На тёмна синям надоштем писташки. Зарди тилоча бо кабути баланд, коричневый, сабзи, чӣ меган? Носови, да? Не хеле фиолетови чанд намудай духтаро нигоҳ кунед. На фиолетови мепурсен набуд, не хеле фиолетови. На бо дигар рангош. Не кабута мепурсен набуд. Сабзи бонуси, сери. Хотям насим, не бежам духтаро мепурсен. Надоштем алакай боз омад. Нархушон духтаро 600 сомонӣ. Кабути осмонӣ баланд, сабзи рӯшан, гразна розови. Хулас ин ҳама рангош. Телефон да камтар рости ай равшани болай, пас безебтар меояд. Расчёт гирен ки рангҳо ё беҳад фасонай. Бо ранги дигаршон ай поён нишонтиён. Ҳамаш фасонанд.